Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акаҷон, ту мегӯӣ ки мо дар як давлати озод гаштаем. Ҳамин хел ҳастак? Албатта. Бисёр гапи хуб. Як гапи хуби дига гуфтӣ ки касе ки ҷиноят кунад бояд дар пеши давлат ҷавобшо бигӯё ки давлат бур тюрмашӣ кард, давлат гунаҳгор намешавад. Ҳамин хел ҳаста? Ҳамин гапа гуфтӣ ака? Кадом гапа? Ҳамин гапа гуфтӣ ки мисол як одам агар ҷиноят кард, давлат бур тюрмаш кард, мисол давлат гунаҳгор мешавад. Гуфтӣ ҳамин гапа? Давлат гунаҳгор намешавад. Давлат гунаҳгор намешавад. Шумо одамро тӯҳмат накунед. Ана ки бесох ма тӯҳмат намекунам акаҷон. Чуа ба ҳамин наздикӣ, ба ҳамин рӯзои наздикӣ вазорат раиси тандурустиро мара гӯш кӯ бародар.